салом алайкум дӯстон, аз барномаи пиндодо барои шумо маълумотҳое ки мегӯям ба шумо лозим аст. Видеоро стоп карда, подписатсия карда, лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. Як бародар барои ду мушкилӣ навишт ки мо закасомона дар як рӯз каб дем, не ки барои чӣ ду донаша ирӯз гирифтем, ду донаша баъди 3 рӯз гирифтем. Закасое ки мо мекунем, закасои мо аз як ҷо нест, аз чанд магазинҳои шаҳрҳои Хитой ҳастанд. Барои мисол мегирем, мисол склад дар Душанбе ҳастай, вале мо аз Бохтар закас мекунем як магазин, аз як магазини гамон дар Хуҷанд ҳастай. Бохтар ба Душанбе наздик ҳастай. Бохтар тезтар мераса закас мо ба склади Тоҷико, а Хуҷанд мо камтар дертар мераса. Барои ҳамин як-ду рӯз задешка мешавад. ин ҳам дар ҳама ҳолат намешавад, дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки дуташа имрӯз мегирӣ, дуташа пагоҳ мегирӣ. вале бародаро, агар закаси шумо правилна боша, туғри боша, ман ба шумо гарантия метиҳам ки вақте закас мекунем правилна, закаси шумо ҳатман мераса. ҳама вақт кодое ки закас мекунед, ҳамон кодоро шумо сохранид гиред, шумо метавонед ки закастона бемалол гиред. ҳеҷ вақт закаси шумо гум намешавад. фақат закасмона туғри кардан дар кор. вақте туғри закас кардем, мо дар ҳама ҳолат закасамона гирифта метавонем. ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавед. оиди аз Хитой закас кардан чӣ саволе ки доред, метавонед дар телеграми мо нависед. ба навбат ба ҳаматон ҷавоб дода метавонам.